Шабе ки пайғамбари бузургвори мо таваллуд шуд, мегӯяд, дар тамоми олами шайтон мотам гирифт. Шайтон ба чунон ғамгине шуд шаби таваллуд ҷаноб пайғамбар, ки мегӯяд, сараш рафт дар замин зад. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки шайтонпарастӣ то он рӯза дар авҷ буд. Шайтон хеле мардум аз Худо дур карда буд, яъне худопарастиро аз ҷомеа дур карда буд. Шайтон, мега, сараш ба чунон хаме шуд, ки рафт дар замин сараш расид. Бигуфт шайтон: «Сияҳ моро ҷабин шуд, таваллуд раҳматан лилъоламин шуд». Мега, шайтон фиғон кард, гӯ: «Раҳмати оламиён ин шаб таваллуд шуд». Ба ӯ гарм мекунад бозори урфон, шикаст афтад ба лашкарҳои шайтон. Ин Муҳаммад худопарастира, бозори худопарастира гарм мекунад, мардума худопараст мекунад.